Бо арзи салом, бинандаҳои азиз, гузориши мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи охири ҷоизаи бузурги ҷудои Загреб ё Гран-при Загреб манзури шумо мегардад. Аз самти рости тасвир паҳлавони 23-солаи тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов дар баробари ҳарифаш аз Маҷористон Петер Сафрани, қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон ва ҳамчунин ноиб қаҳрамони ҷаҳон дар миёни бузургсолон рақобат хоҳад кард. Ин ҳам марҳалаи аввали рӯёрӯӣ. Бубинем, Ҷаҳонгир Маҷидов, ки қабл аз ин мусобиқот як муддат бо далели осебпазирӣ омодагӣ мегирифт ва омодагии ҷиддӣ гирифта ба таъбири мураббиёнаш, ва бубинем дар ин рақобатҳо оё форми маъмулие, ки қаблан Ҷаҳонгир дошт дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳон, инҷо низ ба намоиш хоҳад гузошт. Дар ҳамон лаҳзаҳои аввали мубориза довари марказ бо далели мубориза дар ҳамон бахши қапидан як шидо ба Ҷаҳонгир Маҷидов дод, вале ин оғози кор ҳаст. Гумон мекунам, Ҷаҳонгир низ дар сурати мавқеияти мувофиқ пайдо кардан ва ҳамон ба таъбире агар доваш омад кунад, эҳтимол дорад, ки ин қаҳрамони ҷавонони ҷаҳонро низ аз сади роҳ бардорад. Дар ду ҷаст, дар ду бахши қапидан, ки буд то ин муддат, феълан натиҷаи сурат нагирифта ба ҷуз ҳамон як шидо. Аммо бубинем то лаҳзаи поёни мавқеият. Бубинед, аз қисмати камар мавқеиятро вогузор кардан ба ҳариф эҳтимолияти хатарро дорад, аммо бо далели камкорӣ ба Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам як шидои дигар медиҳад довари марказ. Гӯё камкор бошад, аммо мо камкориро надидем. Баръакс, Ҷаҳонгир ҷаҳд мекунад, талош дорад то коре бикунад, дар ин ҷо аз ҳамон усулҳои мавриди назараш истифода кунад. Вале дар ҳоле ки беш аз 2 дақиқа фурсат ҳаст ва ду корди зарди ҷазо ё шидо ба Ҷаҳонгир Маҷидов додан, ӯ бояд то охирин лаҳза мубориза кунад, то охирин нафас талош кунад, то назари доваронро дар мавриди камкорӣ ё ягон иштибоҳоти хилофкорӣ дур кунад. Ва фурсат вуруди Ҷаҳонгир дар ҳамон усулҳои бахши саропо, ҳамон ҳалуки байн ва ҳалуки маъмулӣ берун ва як шидои дигар ба Сафранӣ бо далели ҳаракоти дуруғин ё ҳамлаи дуруғин. Натиҷаи шидоҳо 2-1 ҳаст. Ҷаҳонгир агар аз сади ҳамин ҳарифаш бигузарад, умедвор ҳастем, ки дар рақобатҳои баъдӣ натиҷа хубтар хоҳад шуд. Фақат ҳамин варзишкоре, ки бо нерӯи тозаи ҷавонӣ ҳаст, бибинед, вуруд, қапидан, масофа наздик мешавад, эҳсоси хатар бар аъло мешавад, аммо Ҷаҳонгир низ бисёр муқовимати хуб кард ва ба ин тартиб аз як ҳамлаи хатарноки ҳариф раҳо шуд. Аз нигоҳи физикӣ ба назар мерасад, қудрати ҳарду ҳам якзал баробар ҳаст. Ҳамвора вақте масофаро наздик мекунанд, ба таъбири ҳамон гурмушти тоҷикӣ агар иттифоқ меафтад ва як фани худандоз ба пушт, мон томои наги маъмулӣ, ки имрӯзҳо бисёр серистеъмол шудааст, ва як шидои дигар ба Сафранӣ. Натиҷаи шидоҳо баробар мешавад ва гӯӣ ё гӯё рақобат тоза шурӯъ шуда бошад, ба далели ин ки аз чанд лиҳоз натиҷаи қувваҳо баробар ҳаст, ҳам омор ва як маротибаи дигар ҳамон фани худандоз ба пушт. Дар лаҳзаҳои поёнӣ Ҷаҳонгир фаъолтар ба назар мерасад. 44 сония фурсат то поёни вақти асосӣ ҳаст. Умеди медал дар рӯзи поёнии мусобиқоти Гран-при Загреб ба Ҷаҳонгир Маҷидов аст. 31 сонияи дигар то поёни вақти асосӣ. Мубориза барои дарёфти мувофиқ, қапидан, бардошту партоб кардан барои Ҷаҳонгир Маҷидов, аммо иҷрокунандаи усул, бубинед, Ҷаҳонгир дар ҳоле ки усул иҷро мекунад, аммо инҷо агар наворҳои тадриҷии усул карда шударо бубинед, инҷо бояд кор баръакс бошад ва иҷрокунандаи усул ки партоб кард, бубинед, имтиёзе надоданд, баръакс ба Сафрани имтиёз доданд, ки гӯё ӯ зидди ҳамла карда бошад ва дар зидди ҳамла коре карда бошад. Як бори дигар ба ҳамон равиш Ҷаҳонгир Маҷидов, аммо ин маротиба дар ҳамон 6 сонияи поёнӣ ин зидди ҳамла дар ин қисмати поёнӣ Петер Сафрани акнун як аз зиракӣ тавонист ки истифода кунад ва ба ҳамлаи Ҷаҳонгир Маҷидов ҷавоб гардонад. Агарчи дар ҳамлаи якуми Ҷаҳонгир Маҷидов коре накард ва бояд вазари ба назарам дода намешуд, вале ба ҳар ҳол доварон қазоват карданд, ки якумин вазаре буд. Аммо дар лаҳзаи поёнӣ ки Ҷаҳонгир мушавваш ва бо ғурур ҳамла мекард, дар он ҷо кори Сафранӣ то ҷое боварор шуд. Ба ҳамин тартиб Ҷаҳонгир Маҷидов мутаассифона аз марҳалаи аввал ҳазф шуд. Бубинем наворҳои оҳистаро. Ин лаҳзаи поёнӣ ҳаст, дӯстон, қисмати партоби аввал буд ин ва ин ҳам қисмати партоби дуюме ки Ҷаҳонгир дар нақша дошт. Вале ба ҳар ҳол бубинед, чӣ гуна